Odamlar o'z-o'zidan gapirmayapti va o'z-o'zidan мушовири вазири экологияи Ӯзбекистон Расул Кушербоев пешниҳод кардааст, ки намояндаи расмии Вазорати корҳои хориҷии Русия Мария Захарова ба рӯйхати шаҳрвандони хориҷӣ дохил карда шавад, ки буду бошашон дар Ӯзбекистон номатлуб аст. ба гуфтаи ӯ, сабаби пешниҳоди мазкур бо изҳороти марбут ба латукӯби кӯдаки рӯззабон аз ҷониби як муаллима дар яке аз мактабҳои кишвар мебошад. мо ҳеҷ гоҳ ба корҳои дохилии Русия дахолат накардаем, аз ҷумла ба он чи дар мактабҳои Русия рух медиҳад. ин кори дохилии Русия аст. бинобар ин дахолати намояндаи Вазорати корҳои хориҷии Русия Мария Захарова ба корҳои дохилии Ӯзбекистон, ки бо ҳодисаи мактаби Тошканд вобаста аст, танҳо як изҳороти тасодуфӣ нест, гуфт Кушербоев. замони он расидааст, ки Захарова ба рӯйхати шаҳрвандони хориҷӣ, ки вурудашон ба Ӯзбекистон манъ аст, дохил карда шавад. ин рӯйхат бояд аз ӯ оғоз карда шавад, пешниҳод кард мансабдор. Мы видим, что уже пришло осознание, что Россия использует русский язык и вот всю эту русско-мирскую историю как элемент гибридной войны и влияния на другие государства. ёдовар мешавем, ки қаблан дар интернет наворе паҳн шуд, ки дар он муаллимаи яке аз мактабҳои Тошканд бо зӯроварӣ нисбати як талабааш даст зад. талаби донишҷӯ ин буд, ки дарс ба забони русӣ гузаронида шавад. ба ҳодиса намояндаи Вазорати корҳои хориҷии Русия Мария Захарова фавран вокуниш нишон дод. ба ҷавоби ин, ноиби раиси палатаи поёнии парлумони Ӯзбекистон Алишер Қодиров намояндагони Русияро даъват кард, ки бо мушкилоти худ машғул шаванд. ба ҷои он ки дар бораи корҳои дохилии мо ташвиш кашанд, беҳтар буд, ки бо мушкилоти худ машғул шаванд, ки онҳо хеле зиёданд, гуфт ӯ. В общем, кто такие русские и какие они шовинисты, поняли уже и в Узбекистане, и в Казахстане, и в других государствах, которые все прекрасно понимают, что это империя, которая ко всем относится как ко второму сорту. ҷолиби диққат аст, ки дар худи Русия фарзандони муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ ҳамеша бо мушкилоти қабул ба кӯдакистонҳо ва мактабҳо рӯбарӯ мешаванд. ба ғайр аз ин, падару модарон ва фарзандонашон дар ҳар қадам аз ҷониби миллатгароёни рус дучори таҳқир мешаванд. В торговых центрах одни мигранты, в школах учительница, это такой резонансный был случай, отказалась преподавать в школе, потому что там в основном узбеки и таджики, русских в школах мало.